салом алейкум дӯстон, бародарон ва тамошобинони ҳамешагии канали мо. Бародаро, ҳама каса хушомадед ба канал. Дар навори имрӯза якчандта мошинҳои нав қабул кардем, ки пешкаштон мегардем. Мошинҳо аз ҳар минтақаҳои Тоҷикистон ҳастанд. хоҳиш мекунем видеоро то охираш тамошо кунед, лайк ва обуна шуданро фаромӯш накунед ва зангулаи канала пахш кунед, чунки ҳама рӯза аз наворҳои нав бохабар шавед. раҳмат бародаро барои дастгирӣ, барои лайки обуна шуданатон. аз дастгирии ҳар яки шумо миннатдор ҳастем. дастгирии шумо пешравии мо ҳастай. хоҳиш мекунем ки дар комментария фикрҳои худро нависед ва бародароне ки мошин, хона, замин, квартира чизе барои фурӯхтан ё ки реклама дошта бошед, метавонед дар номерои имо ватсапи мо ки рӯи экранда ҳастай сурат ва маълумоташро равон кунед. дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ва як бор дига хоҳиш мекунем ки бародароне ки бори аввал каналда меҳмон ҳастед, ҳатман обуна шуданро фаромӯш накунед, чунки дастгирии шумо пешравии мо ҳастай. мегзарем ба қисми эълонҳои имрӯза. рафтем. Assalomu alaykum mardumi g'arib, kanali Rashtiji qati Somontiji. Ина шофёри мо, уна мошинаш, ина мошини мо. Ҳама каса гузаштесем границара, дар границаи Маштакова қарор дорем. Ина тағоб Range Rover аст бародар, соли 2006, сӯзишвориш танҳо бензин, кузов внедорожный, объем 4.4, коробкаш механик, ҳолаташ бениҳоят хуб. мошин бародар 4 та баллони нав дора, мотор, коробка ходовоиш 100%, ягон камбудӣ надора. як сола ҳуҷҷат, утилизатсия кардагӣ. мошин бародар радной краскашай, тонировкарам дора. мошин бародар бе ягон расходи камбудӣ, фақат мешини ҳайв мекунӣ, қарор дора дар шаҳри Хуҷанд. нарша 140 000 сомон мега, хайдори аниқ боша бо савдои хуб мешава. варианти алиширам ҳаста ки ба портедо ки мошинои майдарам алиш мекунам, вариантҳоро мебина. касоне ки мошинхар аст ё ки мошини алишӣ дошта бошед, марҳамат рақамҳои рӯи экранда занг занед. эълони дигар мо бародар хонаи фурӯш аст. хонаҳо чӣ қадар ки наворда мебинед, подвалам дора. 10 сотик замин дора, 4 дар хона бародар. ду хонаш ремонти тайёраи мақсад медори зиндагӣ мекунед, ду хонаш беремонт. об свет ҳаст бародаро, ҳуҷҷатош 100%, ягон камбудӣ надора. қарор дора дар ноҳияи Фарход. нақша бародар 150 000 сомон мега. хайдори аниқ боша бо муомила дора. касоне хайдор боша рақамҳои рӯи экранда занг зане. бародаро ҳами бародаре ки ина хонаша реклама карда истодем. як хонаи дигар қати замин дора ки 8 сотик замин, 4 дар хона. хонаош мақсад ки инош дуташ ремонтаи дуташ не. хонаое ки дигариш ҳастанд вош ҳамаш ремонтаи 4 дар хона ремонтаи медорои зиндагӣ мекунӣ. заминаш 8 сотик замин. бародарони азиз, касоне ки билет дар кор боша, марҳамат билети арзон аз ширкатҳои русӣ уралхати бародаро, чи аз Тоҷикистон ба Русия, чи аз Русия ба Тоҷикистон, билетҳо бо нархи арзону дастрас аз дигар авиакасо фарқ мекунад. марҳамат, касоне ки дар кор боша, рақамҳои рӯи экранда ватсап аста, метавонед ки муроҷиат кунед. эълони дигар мо бародаро трактор аст. соли 2022 сол 140 қувва бародар дора, 140 қувваи асп. плуг дора, ҳамаш 100%, ягон камбудӣ надора. састаниша чӣ қадар ки наворда мебинед, навай. фақат мегирӣ, ҳайв мекунӣ, қарор дора дар ноҳияи ҳамадонӣ. нақша бародар 370 000 сомон мега, хайдори аниқ боша бо муомила дора. трактор бародар консернер дора, пешга дора, ҳамаш 100% кор мекунад. марҳамат, касоне хайдор боша, рақамҳои рӯи экранда муроҷиат кунед. ва дастгирия бародаро фаромӯш накунед, ҳатман лайк гузоред ва каналда обуна шавед. раҳмат барои дастгириятон. бародароне ки телеграм истифода мебаред, дар комментария ссилкаи телеграм канал гузоштагем. марҳамат дар омада обуна шавед. се ки барои фурӯхтан ё ки реклама дошта бошед, равон кунед, бепул реклама мекунед. Opel Vectra B аст бародаро ки соли 2000, сӯзишвориш танҳо бензин, кузов седан, объёми 1.6, коробкаш механик, ҳолаташ бениҳоят хуб. мошин краскаш навай, мотор, коробка ходовои 100%, задагӣ пустагӣ надора, 4 та баллони нав дора. як солаи ровна ҳуҷҷат дора бародаро, яъне декабрда ҳуҷҷатш кардагианд, утилизатсиярам дора. мошин на ходои бародаро бе ягон расходи камбудӣ, фақат мегирӣ, ҳайв мекунӣ, қарор дора дар ноҳияи Рӯдакӣ. нақша 49 та мега, хайдори аниқ боша бо савдои хуб мешава. касоне хайдор боша, рақамҳои рӯи экранда занг занед. ва бародароне ки дар канал меҳмон ҳастед, хоҳиш мекунем ҳатман обуна шавед, чунки ҳама рӯза аз наворҳои нав бохабар шавед.
اعلان دیگر ما برادر خانه فروش است. خانه از چخیری که نوارده میبینه 100% تیار ابوی کرگی سه در خانه است برادر. یک خانه شادی رشته رنگ کخنه استفاده بوده استودیان. دو خانه دیگه ремонти 100% میدوره زندگی میکنه. اتش ابوی داره، اتش شپاکلوفка کرگی برادر. زمینش 6 сотик زمین داره. ҳамон шавия ки душавош дар дори хона ҳастай. ҳуҷҷатҳои хона 100% ягон камбин надорад. қарор дорад дар шаҳри ваҳдат деҳаи Кофарниён бародаро. наздикиста мактаб, масҷид ҳама чи ҳастай. бародаро нархи хона 240 000 сомонаш мегӯяд. хайдори анеқ боша бо камтар савдо мешавад. касоне хайдор бошед марҳамат рақамиро ёкунанда метавонед ки занг занед ёки ватсап ҳам дорад. метавонед ҳар як ватсап муроҷиат кунед. маълумоти пурратара аз соҳиби хона дастрас кунед. Даево Nexia бародаро. созишвориш газу бензин, кузов седан, объем 1.6, коробкаш механик, ҳолатш хуб. мошин бародаро нахадои ҳамаш 100% кор мекунад. ягон камбуди надорад. танҳо ҳуҷҷатҳои солонаш бояд чидагӣ. қарор дорад дар ноҳияи Вахш. нарша 15 000 сомон мегӯяд. бо камтар савдо дорад. касоне ки харидор ҳастед марҳамат рақамиро ёкунанда занг занед. маълумоти пурратара аз соҳиби мошин дастрас кунед. ва дастгирӣ фаромӯш накунед. ҳатман лайк гузоред ва каналда обуна шавед. бародароне ки телеграм дошта бошед дар комментария силкаи телеграм гузоштагием. ин мошин видеорам дора, видеошам мондагием бародаро. навораи дигарам ки видеошо бисёртар бошад дар телеграм мегузорем. марҳамат дар омадан тамошо кунед. мошини навбатӣ бародаро Каренто Спорт аст. қарор дорад дар Корея. соли 2015-16 объемш д дизел 4 мошин бародаро бениҳоят састани хубай. пробегшам кама 180 км гаштагиай. мошин нахадо ҳамаш 100% бародаро. то Владивостоки Россияро бародаро $6000 мешавад. касоне хайдор боше марҳамат рақамиро ёкунанда ватсап аста метавонед ки муроҷиат кунед. маълумоти пурратара дастрас кунед. мошини навбатиам бародаро қарор дорад дар Корея. Hyundai Palisade соли 2020-21 сӯзишвориш дизел объем ДВД. мошин бародаро 7 ҷои нишаст дорад. састаниш бениҳоят хуб. ҳама наваратҳош кор мекунад. нархиш дар Корея бародаро $18900 ҳастай. ба Тоҷикистон, Қазоқистон инчунин ба Россиярам доставка доранд. марҳамат касоне ки хайдор боше рақамиро ёкунанда муроҷиат кунед. мошини дигар Hyundai Avante бародаро соли 2017 объем мотор 1.6 бензин. састаниш бениҳоят хуб. мошин бародаро нархиш дар Корея $4600. касоне хайдор боше марҳамат рақамиро ёкунанда муроҷиат кунед. ва бародароне ки мошин хона замин квартира се бори фурӯхтан ёки реклама дошта бошед дар имо ёки ватсап сурат ва маълумоташро равон кунед. дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. мошини навбатӣ бародаро Kia Sorento аст. соли 2015 4WD сӯзишвориш дизел объемш д. пробегш бародаро 270 км. мошин бародаро 7 ҷои нишаст дорад. састаниш бениҳоят хубай. қарор дорад дар Корея. нархиш бародаро $7300 дар Корея аст. бародароне ки хайдори аниқ ҳастед марҳамат рақамиро ёкунанда муроҷиат кунед. ин буд бародаро якчанд мошине ки мо дастрас кардем ва пешкаши шумо гардонидем. шуморо манхи мошин, хона, замин, квартира се бори фурӯхтан ёки реклама дошта бошед
дар имо ё ки ватсапи мо сурат ва маълумоташро равон кунед. Дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ва касоне ки Канада меҳмон ҳастед, хоҳиш мекунем ҳатман обуна шавед, чунки ҳама рӯза аз наворҳои нави мо бохабар шавед. раҳмат бародаро барои дастгирӣ, барои лайки обуна шуданатон аз дастгири ҳар яки шумо миннатдор ҳастем. дастгири шумо пешрави мо аст. Хайр то наворҳои оянда.